даврони 8 сола ҳар рӯз 5 километрро то мактаб тай мекунад. роҳи ӯ аз миёни пахтазор, санглох ва ҳавзҳои пуроб мегузарад. Потом забор мезгам, мама пичкам таришон, то ҷа мерам, патинком прилой мешавам. Прилой мешавам? Бефора нашидӣ? Не. Чӣ хеле рафтан дарс осоне? Не, мерай воша дарса мехунам. даврон танҳо нест. дар қатори ӯ 3 кӯдаки деҳаи ваҳдати ноҳияи дӯстӣ аз дурии роҳи мактаб азоб мекашанд. Даст шуда мерам, метарсам. дар деҳаи ваҳдат ки 300 нафар зиндагӣ мекунанд, мактаб нест. кӯдакони ваҳдат ба мактаби деҳаи ҳамсоя мераванд. 10 сол боз аҳволи сокинони деҳаи ваҳдат ҳамин аст. онҳоро ин ҷо кӯчонданд ва зиндагии шоиста ваъда карданд. мера айсел оқӯ талачам ка ҷазир миёя гиря карда мега мактаб намерам пӯҳом дар менам мега бо пугай мешам маҷбур роиш менам ки хай бирая савод ёда бигира чи бигир гуфта роиш мекам хай ҳамун ҷавон чи дорем хоҳиш дорем ки мактаба ова чи кина ташкил кунанд ки мо ҳам азоб накашем. дар ноҳияи дӯстӣ зиёда аз 100 000 нафар зиндагӣ мекунад, 46 мактаб вуҷуд дорад. деҳаи ваҳдат ки 20 километр аз маркази ноҳия дур аст, мактаб надорад. баъди суроғи мо идораи маорифи дӯстӣ бемактаб мондани мардуми ваҳдатро омӯхтааст. гуфтанд заминаҳо барои сохтани мактаби ибтидоӣ дар ин деҳа мавҷуд аст. то тадбирандешии мақомот падарон ба ҳар васила мекӯшанд мушкили фарзандонро осон кунанд. гоҳо ин талоши онҳоро фикри фасли сарди меомада машкук месозад.